салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуби ман имрӯз шуморо нақл мекунем ки яъне имрӯзаи видеои мо дар бораи чӣ хеле аз Тоҷикистон ба Россия охирон бор омадам. 6 ба 7 феврали 2019 ман билет доштум Душанбе Жуковский. Дар телефони ман соат ба вақти Москва буд. Ман фаромӯш кардам ки соати ман ба вақти Москва, ман 2 соат Тоҷикистон 2 соат пешай, а телефони ман 2 соат қафояй. Ман дар хонаи ёнбош кӯдакҳо хати бозӣ мекардам ки ногаҳон аз аэропорти Душанбе занг омад ки муштарӣ ҳама дар самолёт савор шудану шумо модем куҷо ҳастед. Ба ман ҳайрон шудам, гуфтам ки ҳоли соат 10 гузашт ки гуфт ки чӣ аз 10 гузашт, як бор хушро бинед соат аз 12 гузашта гап. Баъд дар хотирам омад ки соати ман ба вақти Москва. Хай иш қилиб ки ман чиза гирифтам, такси гирифтам срочно аэропорт. омадам, охирон одам сувор шудам, яъне омадам ки дар зал касе нестай. Дута корманди ҳамунҷа тески гуфтам ара. Хай регистрация ҳама мекардам, тест дуюм этаж зал. Лекин рафтем дар зал шидем ки ҳоли бо дар зал бо 1 соати дига шидем. Ҳам қаҳрдам кардам ки аммо рафтем дар зал бо 1 соати дига шидем. Давомуш. Хай баъди 1 соат, 1-1.5 соат, акуҷа 3 сол гузашт, дар нестай дар самолёт сувор шудем. Вақте ки дар самолёт сувор шудем, самолёти мо дар раҳ я 3 соат парид. 3 соат дар раҳ парид. Айтреза мебинӣ, фақат кӯҳ метавад тамом. Ва ман эсодам ҳайрон шудам, гуфтам ки мо 3 соат шид мепарем, кӯҳ аз куҷост? Баъд бо дар вақти ҳамаи самолёт хай ҳаракат дорад дар ҳаво, аз треза нигоҳ мекунам, мухто ҳам як ҷои садагиай меоям бо тоомех. ҳами як самолёт хиша поён мекунам, тоомеха бо поён. Як кас либосои списовка қати ҳами кабини лётчик медроя, ҳайрон шидам. мо аз пеши лётчик 1-ум қават не, 2-ум қават не, 3-ум қават набудем, 3-ум ряд шуда будем. ҳам як кас медроя. Хай нигоҳ кардем, соат 4 соат шид. И самолёти мо ҳеч намешина. 4 соат шид, айтрезаш нигоҳ мекунам, самолёти қанатш я поён мешава, боло мешава, қанатш бо я поён мешава. Ику самолёт вайрон шудай, ҳеч кара нагуфтан, светоро киштагӣ будан, паника нашава гуфтан. Ҳаминҷа я сотруднича пурсидам, гуфт ки самолёт каме тағйири уфтагиай, гуфт мо обратно Тоҷикистон мерем. хаб ҳеч кара гап назан, гуфт вағувиқ мешава. Короче самолёт клеч да, яъне таъмир кардан кор. Вай одаме ки пеш лётчик медроя, вай ягон таъмиргар буда, мастер буда ям хеле. Яъне дар Тоҷикистон омадем, иҷозат намондад бишинам. Гуфтам ки то сӯзишвориро дар ҳаво тамом мекунӣ, баъд посадка мекунӣ. Сӯзишвориро дар ҳаво, короче дар тори Тоҷикистон самолёт то хурд, намедонам 10 круг то хурд, 20 круг то хурд, ҳамин самолёт қанаша поён мекуна, дилам ваҳм мекуна ки рафтем, рост мекуна. Мера я қанаша мехамона ҳамихе, дилат ваҳм мекуна ко. Аха нигоҳ мекунам, ваҳм мебиём. Светора мебинам, короче дар тори Тоҷикистон то хурд. Сӯзишвориш ки тамом шудан, қариби тамом шуданда, самолёта дар тарафи аэропорт ҳаракат додан. Яъне самолёт омад шишт, мардум бехабарай, беғарзи бон 2 нафар. Айтрезаш нигоҳ мекунем, пенара дар ҳамаи взлёт задагиян, пенара кафайку барои дар нагирифта. Пенара задагиян, аввалини посадки мо рафтак фромад. Мардум айхову хез нимуш, мардум хиёл кардан ки иқа барф задаe, ҳамун пенара дидан меган иқа барф задаe, ҳайрон шудем. Баъд вақте ки дидам ки скорый помощь, машинаи алокушак, пожарников, гирд навошт то худагиам, мебини ҳайрон мешӣ.
иҷада чӣ гап шуда боша мегӯянд. Ана одамое ки хоб буданд ва ё хестагиҳо диданд ки душанбе расонагаи ҳайрон шуданд, мегӯянд ки охи мо бояд дар Россия бошем, нигоҳ мекунанд ҳолиам душанбе дем. Вақте ки ай самолёт фуромадан, вақте мо фуромадем автобус асбор кардем, ай автобус стекляние ку мебинӣ ку ҳама ҷора. Ай автобус нигоҳ мекунӣ, и пожарнику, и скорую помощ мебинӣ, и самолёти мо клеч шуда, дига чӣ дод бизананд, чӣ дод назананд, бефоида аст, барои ки худо ба шукр ки самолёт худ соҳ саломат хамид фуромад. Баъдан моро дар дига самолёт сувор карданд, бо тарафи Россия паридем. Иқарат соҳ саломат омадем. Мо ба ҷои соати 9 бега расем, мо соатҳои 10, 11, 12, соатҳои 3 дар растем мо. Короче, ман дар аэропорти Жуковский буромадам соат 3. Бояд соат 9 ман дар хона мешидам, соати 3 буромадам. Ина мебуд ҳикояе ки 26 ба 7 феврали 2019. Худо ба шукр соҳ саломат омадем. Агар ки шахсоне ки масалан буга ки ҳами гапои ман дурӯғай, метавонед дар Яндекс бинависем ки аввалини посадка 6 ба 7 феврали 2019. Мебурад ҳамо раиси мора. Бохи худованд ҳаматон нигоҳбон бошад. Ягон так ранги мо дар хали раис нағалтем. Агар видеои ма шумо дар махкул шуда боша, лайка мечиқем, дар канали ман подписатсия мекунем. ҳамата худованд нигоҳбон бошад.